бачаҳо, хайна мо акота омадем дар шаҳри Красноярск, хати Олим. Ина Олим Заргуша қапид. Заргуша конкурс менем. Заргуша конкурс менем бача, билет 500 сум бачаҳо. Ина кадмет ки агар желаешь дошта бошӣ, ина лес, ина нигаҳаш кунед чанд сар. 5 километр он. Ина нигаҳ кун. Ина. Билет 500 сум нигаҳ кун. Пешониш Қашқаланги Лексуси 570 бачаҳо. Ина билет шахту медуне чанд сум арзуна кай бачаҳо. Метунем гире 100 та заргуша бачаҳо дар конкурс анамтари ранги Лексуси 570. Ҳақат мегири ҷура дар ҷуни ғарибат. О агар на форад ки пули мақсад Лексуси 570 авгири, лека мақсад ки чиш менам. Пула дар қартату мегзарнам бачаҳо обратно. Хту метне чанд сум мешаваи. Ганда қиматайда. Ин ҳами лес қапидемаш.